ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошини Савдо. Дӯстон, як бори хуш омаден. Имрӯза наворда 11 мошини фурӯшӣ ва як хона дорем. Нархҳои имрӯзаи мо бародаро сар мешавад 13500 сомон. Фақат навора бародар то охира тамошо кун. Лайкзора фаромӯш накун. Шахсоне ки меҳмонанд об нашавен ва бародарое ки мошини фурӯши замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебирояд. Имо WhatsApp ҳаст. Ҳамин рақамода мурда равон кунед ва мубошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои дастгиротон, барои лайкотон. Зинда бошед бародаро. фикратон ҳатман дар зери видео дар комментария нависед ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебирояд. ҳама каза навора сар мекунем. рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем. мо аз Opel Vectra A ки соли барорӣ 1691 солае. Объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад ба газу бензин, коробкаш механика. Мошина бародаро соҳиби шуктаи документош то моҳи октябр ҳастае. Мошин дар ҳолати хубае. маълумоти бештар нависондагӣ нестае. айни ҳол мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. 13500 сомон нарх гузориш кардаи соҳибаш мошина ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 81000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед биёед ай пеш бо муомиладора арзон мешавад. варианти алиширам ҳаста гуфтаи вариантҳо дошта бошед, пешниҳод кунед, гапзанон мекунем. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барорӣ 1995 сол дар кузофи хэтчбек. объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензину газ, коробкаш механика. мошина бародаро соҳиби шуда 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникия камбудӣ нест. дудари пеш электропакет дорад. фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 27000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардае ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 160000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мошини навбатӣ ҳастаи бародаро Opel Astra F ки соли барорӣ 1996 солае. кузов седанае. объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензину газ, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфтаи дарош ручной, лаки капот сӯхтагӣ тамом. дигар ягон айб надорад. алишам мешавад ба Mercedes сечка болои сум метамуфтаи. мошина ин ҳол бародаро дар ноҳияи дӯстӣ қарор дорад. 40000 сомон нарх кардаи соҳибаш мошина ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 241000 рубли русӣ мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барорӣ 1997 солаи кузофи универсал. объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензину газ, коробкаш механика. мошин 11 моҳ ҳуҷҷат дорад бародаро, газу бензин ҳардуш кор мекунад. фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина айни ҳол дар ноҳияи дӯстӣ қарор дорад. 35000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардае ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 211000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед биёед ай пеш муомиладора бо арзон мешавад. барои маълумоти бештар дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. эълони навбатӣ ҳастаи бародаро хонаи фурӯшӣ дар якум ошиёна дорои дар-хона, як зали калон, калидор, кухнӣ, обсвет доимӣ ҳастаи. ҳуҷҷатҳои хона 100% чихеле ки ҳозир дар расм мебинед. ҳолати хонара аҷоиботае. камбудӣ надорад. хона бародаро дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Сомонда қарор дорад. 280000 сомон бародаро соҳибаш хонара нархгузорӣ кардае ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 1691000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед биёед ай пеш бо муомиладора арзонаш мекунем. хеле бародаро мебинен ҳолати хона аҷоибае, камбудӣ нестае. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби хона дарёфт кунед. мошини фурӯши навбатӣ ҳастаи Opel Astra F ки соли барорӣ 1997 солаи бародаро, кузофаш седанае. объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини холияй, коробкаш механикае.
мошина бародаро соҳиби шуда ягон камбудӣ дард надорад, фақат мешинӣ ҳайш мекунӣ. фурӯхта мешавад, маълумоти бештар нест. мошина ин ҳол дар ноҳияи Абдурахмон Ҷомӣ қарор дорад. 40 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ кардад, ки бо рубли музагар ҳисобиш кунем 241 000 рубли русӣ мешавад. харидори ниқошафтаи марҳамат занг занед, биёен ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 94 солаи бародаро кузов седанай. Объем мотор бошад 6 литр, сӯзишворӣ бошад бензина газ, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибаш гуфтае дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 баллони нав дорад, техас мотораш тамом шудагай. фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи Кони Бодом қарор дорад дӯстон. 23 000 сомон мошина нархгузорӣ кардаи соҳибаш, ки бо рубли музагар ҳисобиш кунем 138 000 рубли русӣ мешавад. харидори ниқошафтаи марҳамат занг занед, биёен ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будан муроҷиат кунед ва маълумоти пураваниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Toyota Camry соли барориши 2006 солаи бародаро, объем мотор бошад 4 литр. сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробкаш автоматай. мошина бародаро соҳиби шуда дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, Америка фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 60 000 сомон мошина нархгузорӣ кардаи соҳибаш бародар, ки бо рубли музагар ҳисобиш кунем 362 000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ бошад, марҳамат занг занед, биёен ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. бо марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. мошини навбатӣ ҳастаи бародаро Toyota Camry, ки соли барориши 2011 солаи, объем мотор бошад 5 литр, сӯзишворӣ бошад бензина газ, коробкаш автоматай. мошина бародаро соҳибаш гуфтае дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳуҷҷатҳош 1 сола ҳастад, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 115 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ кардаи, ки бо рубли музагар ҳисобиш кунем 694 000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ бошафтае, марҳамат занг занед. барои маълумоти пураваниқтар дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F, ки соли барориш 97 солаи, объем мотор бошад 6 литраи бародаро, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробкаш механика. мошина гуфтаи соҳибаш дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 чашкеш заводскои тоза задагӣ пусидагӣ варид надорад. беҳад мошини тозаи полни хадавои кадаги губкават кардагай, мотор соат борин кор мекунад. мошинхар бошафтае, биёй ай пеш мошина ҳайкун баъд гирем. кондитсионераш кор мекунад, дараш электропакет дорад, пул хати ҳуй мешавад, фурӯхта мешавад фавран. маълумоти иловагӣ нест. бародаро айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 33 000 сомон нархгузориш карда, ки бо рубли музагар ҳисобиш кунем 191 000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ бошафтае, марҳамат занг занед. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota Mark D соли барориш 98 сол, объем мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад бензина газай бародаро, коробкаш автоматай. мошина гуфтае соҳибаш ҳолаташ хубай, газ, бензин ҳардаш кор мекунад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, моторуш зурай гуфтае фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад, гуфтае муомила дорад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон 21 000 сомон нархгузориш кардаи соҳибаш мошина, ки бо рубли музагар ҳисобиш кунем 126 000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ бошад, гуфтае марҳамат занг занед. барои маълумоти пураваниқтара ба даст овардан дӯстон, ба рақамҳои дар рӯи экран будан муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-класс соли барориши 2001 солаи, объем мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад бензина газай бародаро, коробкаш механикай. мошина гуфтаи соҳибаш бародаро дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, бе ягон камбудия, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе 43 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нархгузорӣ карда, ки бо рубли музагар ҳисобиш кунем 259 000 рубли русӣ мешавад. харидори аниқ бошад, марҳамат занг занед. барои маълумоти пураваниқтар дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
ва дӯстони азиз, чун ҳар вақта дар ҳамин ҷо эълонҳои мо ба анҷом мерасад, раҳмат ки наворро то охира тамошо кардем. Зинда бошем бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. наворҳои нав ба нав мо ҳарчи зудтар пешкаши шумо мегардонем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошем бародаро, худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.